салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. давоми моҳҳои январ ноябри соли ҷорӣ тоҷикистон ба маблағи ҳудуди $95 миллион кӯмаки башардостона гирифтааст. хабар медиҳад хадамоти гумрукии мамлакат. ин миқдор 2 баробар зиёдтар нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 гуфта мешавад. дар зарфи 11 моҳи соли равон вазни умумии кӯмаки расида беш аз 28,5 тоннаро ташкил додааст. дар ин давра кишвари мо аз 61 кишвари дунё кӯмак дастрас намудааст. мададрасони асосии тоҷикистон чун дар соли гузашта чин боқӣ мемонад ки ба ҷумҳури мо ба маблағи $35,2 миллион кӯмак кардааст. байни кишварҳои мададрасон вазни қиёсии бештар инчунин ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Россия, Ҳиндустон ва дигар кишварҳо рост меояд. барқи тоҷик ва ширкати бришнои Афғонистон қарордодеро имзо карданд ки мувофиқиён Тоҷикистон дар соли 2022 ҳар шабона рӯз ба Афғонистон то 400 мегаватт барқ интиқол медиҳад. хабар медиҳад Бришно. барқи тоҷик таъкид кардааст ки имзои қарордоди иловагӣ фақат як ҷанбаи иқтисодӣ дошта метавонад. бар асоси ин қарордоди иловагӣ соли 2022 ба ширкати Бришно аз Тоҷикистон дар фаслҳои гарм аз моҳи май то сентябр ҳар шабона рӯз то 400 мегаватт ва тирамоҳу зимистон то 30 мегаватт барқ интиқол хоҳад ёфт. миқдори мазкур аслан барои ҳифзи таҷҳизоти энергетикист ва ба тавозуни умумии таъминоти барқи кишвар таъсире надорад, гуфтанд дар барқи тоҷик. ба иддаои барқи тоҷик як шарти муҳими ин қарордод дар муҳлатҳои баррасӣ гардида пардохт намудани қарзҳои ширкати Бришно будааст ки аллакай амалӣ гашта истодааст. ба ҳолати аввали моҳи октябри соли ҷорӣ дар кишвар маблағи умумии қарзи музди меҳнат бо назардошти солҳои қаблӣ беш аз 51 миллион сомониро ташкил дода, дар 10 моҳи охир ба ин рақам боз 23 миллион сомонии дигар зам шудааст. хабар медиҳад агентии омори мамлакат. бақияи музди меҳнат дар бахши воқеӣ дар аввали моҳи октябри соли ҷорӣ беш аз 42 миллион сомониро ташкил дод. афзоиши қарзи музди меҳнат дар тамоми намудҳои фаъолияти иқтисодӣ дар бахши воқеӣ ба қайд гирифта шудааст. ин дар ҳоле аст ки музди миёнаи моҳона дар кишвар дар моҳи октябр 1500 сомонӣ ва ҳадиаққали он 400 сомониро ташкил додааст. президент Эмомалӣ Раҳмон зимни паёми имсолаи худ дар бораи болоравии нафақа, кӯмакпулӣ ва маош аз ҷумла ҳадиаққали музди меҳнат хабар дод. ба ин тартиб дар мамлакат ҳадиаққали моҳона бояд 600 сомонӣ муқаррар карда шавад. ба ҳолати 1 ноябри соли равон ташкилоту идораҳои буҷавии 13 шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари Хатлон аз ҳаққи истифодаи барқ 25 миллиону 151 ҳазор сомонӣ қарздор шуданд, гуфт Давлатшоҳ Розиқзода, роҳбари тиҷоратии филиали шабакаи тақсимоти барқ дар минтақаи бохтар. ба ибрози ӯ сабаби асосии афзоиши қарзи ташкилотҳои буҷавӣ нокифоят ҷудо шудани маблағ барои истифодаи барқ аз буҷа мебошад. ба гуфтаи ин манбаъ бештари қарзҳо ба муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва маориф марбут мешаванд. дар вақти таҳияи буҷа хароҷоти воқеии барқи ташкилоту идораҳои буҷавӣ ба назар гирифта намешавад, гуфт Розиқов. як манбаъи дигар ки аз вазъи ба амал омада огаҳӣ дорад, гуфт дар минтақа на танҳо муассисаҳои тандурустӣ, балки худи ҳукуматҳои маҳаллӣ, қисме аз шаҳру ноҳияҳо низ аз ҳаққи истифодаи барқ қарзҳои зиёд доранд. конфедератсияи футболи Осиё ҳайати пурраи сабадҳоро барои қуръакашии ниҳоии ҷоми Осиё муаррифӣ кард. хабар медиҳад Федератсияи футболи мамлакат. маросими қуръакашии ин мусобиқа 17 феврал баргузор мегардад. дастаи мунтахаби ҷавонони то 23 солаи Тоҷикистон ки дар ҷоми Осиё нахустин маротиба бозӣ мекунад, дар сабади чаҳорум қарор гирифт ва дар қисми ниҳоии мусобиқот яқинан дар як гурӯҳ бо Малайзия, Кувайт ва Туркманистон рақобат нахоҳанд кард. аз рӯи натиҷаи қуръакашӣ чаҳор гурӯҳ иборат аз 4 дастаи ташкил карда мешавад. аз ҳар гурӯҳ 2 даста ба даври чорякниҳоӣ роҳ меёбад. қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2022 тибқи тақвими Конфедератсияи футболи Осиё аз 1 то 19 июн дар Ӯзбекистон ба нақша гирифта шудааст. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.